чанд кило будани одам ба хизмат мебаранд. Весиқча нормални кардан метавона нимсола шидани хизмат. бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. барномаи нав ҷавоб ба саволҳое ки ба мо пешкаш кардагӣ биден. Золотая нависад: ака без ЗАГС алюмин бастан мешавад ё ин ки не? Бародарои азиз, як чизро ба шумо хотир расон кунем ки алюмин ба ҳамсар пардохта намешавад вақте ки якдигартон ҷудо мешен. Алюмин ба хотири фарзандтон меспорем. Ба ҳамин хотир ЗАГС надоштан сабаб намешавад ки шахсият бояд алюмин насупорад. Али нависад: ака ростае мегӯянд Тоҷикистон равӣ гашта Москва омада наметавонӣ, то хизмат кардагӣ набошӣ? Бародарои азиз, дар ин мавзӯъ як чизро қайд мекунем ки вақте ами аблава наздик меояд, баъзан нафарон мегӯянд ки билет намефурӯшанд ё ки аэропорт намемонанд гузаштан ё ки границаҳо дигару дигар ҷаҳо. Дар инҷа як чиза қайд карданд дар кор ки ҳама коркунои мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, ҳама коркуное ки коркунои давлатиянд, дар худшон вобастанд ки мақсад результат нишон бидиҳанд. Вақте ки мисол шумо ба сарҳад мерен, айни аблава, дар ин ҳолат метавонанд ки ҳамун сарҳадчи шуморо ба хизмати ҳарбӣ гирифта бубарад. ё ки мегирем дар аэропорт низ ҳастай аблава мекунанд дар айни хизмат. танҳо пеш аз хизмат агар дар назар доштагӣ бошен, нестай хеле гапо. Назирҷон нависад: агар ду фарзанд дошта бошӣ, бо хоҳиши худат хизмат равӣ, чӣ қадар хизмат мекунӣ? Ба хоҳиши худат хизмат равӣ, агар ки донишгоҳ хондагӣ набошӣ бародар, 2 сол хизмат мекунӣ. Амрулло Пиров нависад: салому алайкум бародар, ман дар шаҳри Москва қарор дорам. Аз военкомат хато накунам, аз 10 маротиба зиёд хона омадам. Дар хонаамон падари беморам зиндагӣ мекунад. ҳар рӯз аз военкомат хона одам роӣ карда падарамро угражат доранд. онҳо худашон аз мо маблағ гирифта строчка дода буданд. ҳозир мегӯям фарзандатонро ёфта биё. Бародари азизам, яке ба падарам ягон чиз шавад, онҳо ҷавоб дода метавонанд? ҳар як ба хона омаданашон аз падарам маблағи калон талаб мекунанд. мо он қадар шароитамон хуб нест. дар деҳаамон ҳамсинфонамон ҷураҳоям ҳастанд. ба онҳо ҳеҷ чиз намегӯянд, фақат ба хонаи мо меоянд. мо дар ин мавзӯъ гап задагӣ будем дар як видеои пештарамон ки дар кадом ҳолат бояд шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир шавед. Дар ҳолате ки яке аз хонаводаҳои шумо дар ҳамон повестка дастхат мондагӣ бошад дар набудани шумо. яъне ки он повесткаро овардан, агар имзо монда бошанд, дар ин ҳолат ҳатмия омадани шумо. ва дар ҳолате ки агар дастхат мондагӣ набошанд, коркуни военкомат пул талаб мекунад ё ки угражат мекунад ё ки фишор меорад ба оилаи шумо. дар ин ҳолат шумо метавонед ба мақомотҳои болоии ҳифзи ҳуқуқ муроҷиат кунед, арзу доди худтона баён бикунед ки дар қонун омадагӣ нест дар ягон ҷош коркуни военкомат ҳар рӯз ба дари хонаи тура биёяд ё ки биёяд ту маблағи калон талаб кунад барои набудани ту дар ҷумҳурии Тоҷикистон ё набудани ту дар хонат. Хисрав Қурбонов нависад: салом бародар, шумо худтон хизмат кардаен ё ки не? Шумо худтон ватантонро дӯст медорен ё ин ки не? ё ки тоқа барои просмотр гирифтан канал ҳуй кардаен? ба ҷое ки мардумро, ҷавононро ба сӯи ватандӯстӣ ҷалб кунед, гӯянд додарон, бародарон, мо бояд ватанамонро дӯст дорем, хизмати ватан модар гӯем. Бародари азиз, ҳам хеле суханҳо қайд кардаед дар инҷа. мо як чизро ба худат хотир расон кунем, Хусрав бародар, ки агар ҳар як шаҳрванде ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, ватанаша дӯст медорад. ва ҳозир агар дар видеоҳо ман видео кунам, бугум ки бародаро биёин ҳама каса хизмат кунен, биёин икунен, медонед ки дар ҳамун видео ҳама мара дашно мекунам. ба хотири чӣ? Ба хотире ки якташ менависад бира худат хизмат кун, дигариш менависад ки хизмат барои камбағалҳо, дигариш менависад ки чӣ ба дигар фарзандҳои
мақсад вазир дигар одамо хизмат намекунанд, мо хизмат кунем. ба ҳамин хотир дар ҳамин мавзӯъ ман намехоҳам ки хидмат зери дашноми мардум қарор диҳем, гарчанде ки ҳамин қадар мефаҳмонем одаморо, ҳамин қадар суҳбатҳо мегзаронем, ҳамин хелам дашном мекунанд, ине ки дар ин суханое ки худат қайд карда бо зиёдтар фишори моро баландтар мекунанд. ина ихе бигирем, агар аз ҷиҳати мафкуравӣ бигирем, бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва нияти убур кардани границаи Қазоқистонро доранд, ба рақамҳои дар экран буда бо акаи Муҳаммаҷон дар тамос бошед ва нафароне ки аз ҳуҷҷатҳои худ тангқисӣ мекашанд, онҳо низ ба он шахсият муроҷиат кунед. Иншааллоҳ худованд розӣ бошад, шуморо соқу саломат аз сарҳад гузаронида боз меорад. Аз номи канали Юристиҷа муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. хусрав бародар, худат дуруст қайд кардӣ. ҳар яки мо бояд хизмати ватан модар кунем. мо шумо агар ватана посбонӣ накунем, пуштибонӣ накунем, як халқи бегона омада дар ватани мо хизмат намекуна ё ки ватани моро муҳофизат намекуна. аввалан ки худованд ватани моро муҳофизат куна ва баъдан ҳар яки моро худованд нигаҳбон бошад. ва дар борае ки мегӯи худат хизмат кардагӣ ва боз чандин нафарои дигар ҳамин савола метиҳанд ки ту худат хизмат кадай накадай, бура хизмат кун. агар як бор дига ҷавоб диҳем, ба фикрам ки 100 маротиба мешавад ҳамин савол ҷавоб додан. ман бародаро донишгоҳ барои чӣ хондем? мо 5 сол факултети ҳуқуқшиносӣ таҳсил кардӣ. вай факултет военни кафедра дорад. военни кафедра худшам дар комиссариятҳои ҳарбӣ мегзарад дарсош. дар аудитория шишта дар пеши маълим просто так гӯш намекунӣ. военни кафедра ки хонди, ба комиссариятҳои ҳарбӣ мерай, дарсҳои военни мегзарӣ. ҳамчуноне ки дар хизмат дарс мегзаранд, дарси военни кафедраи донишгоҳ ҳам ҳамин тарз мегзарад. ба ҳамин хотир донишгоҳ хонда хатм кардаем факултети ҳуқуқшиносӣ бо военни кафедра. ва баъдан диюмш ки бародар, ман аллакай соҳиби 2 фарзанд ҳастам. навик 98 нависад: салом алейкум ака, сози хубӣ, мумкинае ман дар каналам видеоҳои тира партом, ҳатман ответ шабте. марҳамат, партофтан гир бародар. муҳаммад нависад: салом сорбон брат, мо 2 писарем, падару модарамон зиндаҳанд. мо метавонем додарама ё худ ма сардори оила кунем. дар ҳолати дар қайди ҳаёт будани падару модар намешавад, мумкин нест. наврӯз абдуллоев нависад: аввалан салом алейкум бародар, ҳамин савола пурра ҷавоб диҳед. ака, ҳамин заное ки хиёнат мекунанд, чӣ хеле ки ба ҳама маълум ҳаст, дар ютуб ҳар рӯз мебуроранд. ба ҳамин гуфтанием ки агар ҷудо шавӣ, ҳамин зан ҳуқуқ дорад барои молу мулк баробар тақсим кардан, чунки вай худаш гунаҳгор аст. мехостум ҳамин масъалаҳоро пурра шарҳ медодем. аввалан ба ҳамун шахсое ки ҳамин наворҳоро паҳн мекунанд гуфтанием ки паҳн накунед. ҳамин наворое ки мисол мепартоед зани фалониро қапидан, зани фалониро ихе кардан, ҳамин хуб нест. аз як ҷиҳат фикр кунӣ, пага фарзанди ҳамун калон шава, агар модарша дар интернет бибинад, ҳеҷ кадане фарзанди ҳамун дар ҳаёташ бигем як удар мешавад. ва баъдан дуюм барои саволот ки молу мулка баробар тақсим кунанд, барои баробар тақсим кардани молу мулк дар кодекси оила омадагӣ. вақте ки ЗАГС дошта бошанд зану шавҳар, дар айни бастани акди никоҳ боз як намуд ҳуҷҷати дигар бо номи аҳднома ҳастад ки аҳдномаро байни зану шавҳар баста мешавад ва анами аҳднома баъди ҷудошавӣ метавонад молу мулка баробар тақсим кунад. исмоил нависад: ака, ба саволи ман ҷавоб надодӣ. ба моддаи 244 қисми 3 2 маротиба суд шида боши хизмат мебаранд? ҷавоб диҳем савола. моддаи 244 кодекси ҷиноятӣ дар бораи дуздӣ омадагӣ қисми 3 агар 2 бор сӯрох гирифтагӣ бошӣ ба хизмати ҳарбӣ бурда намешавад. ҳусниддин нависад: салом акаи сорбон, паспорта гум кардагӣ бошӣ, бе пул метан ё ки пул қатъӣ? ҳамира ҷавоб медодем. дар ҳолати гум кардани шиноснома, вақте ки бо аз нав муроҷиат мекунем, аз нав гирифтани шиноснома $10, яъне ки 100 сомон ҷарима пулӣ пардохта мешавад. эргашов баҳром нависад: салом бародар, агар зан ба шавҳараш гӯяд ки зиндагӣ намекунам, бира зан биги кӯдакоша нишон натиҳад,
қонун ҳақбаруш мекунад ё ки не камтар маълумот медодӣ. албатта қонун дар ҳама ҳолат марда яъне падара ҳақбар мекунад барои дидорбинии фарзанди худаш дар ҳолате ки аз зан шавҳар аз якдигараш ҷудо мешаванд соҳиби фарзанд ҳастанд. ин ҳалномаро суд тасдиқ мекунад, суд мебурора, яъне ба суд ариза менависанд, суд ҳалнома мебурора барои дидорбинӣ кардани фарзанд, яъне ки тӯли соат тӯли рӯз вақт ҷудо мекунанд. ба тариқи ҳамун ҳалнома мард метавонад фарзанди худша дидорбинӣ кунад. Саидраҳмон Юнусов нависад: салом алайкум ака, правара нахонда гирифта мешавад ака, пулша пешакӣ тиюм баравам гирам, ма дар Россияям. дар ҳолате ки дар Россия бошӣ як роҳи осони дигар аст бародар. дар Россия ки бошӣ ба посольствои ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат мекунӣ. ҳамунҷа посольство иҷозат ки тия ай ҳамунҷа метавонӣ ту соҳиби праваи ронандагӣ бишавӣ. мақсад соҳиби права шида метавонӣ Федератсияи Россия ба розигии посольствои ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун Россия. Исмат нависад: салом алайкум бародар, ҳамин саволи мада ҷавоб те барои фарзандхонӣ. ман метавонам ки модари кӯдак мада кӯдакша тия бо розигиш метавонам гирам кӯдака ё чӣ бояд кард ки ғайриқонунӣ нашавад? албатта фарзандхонӣ ки гуфтӣ аллакай худаш қонунӣ мешавад, ки дар кодекси ҷиноятӣ омадагиай фарзандхонӣ кардан чанд роҳҳо дорад. мақсад фарзандхонӣ кардан бе розигии падару модар дар кодекси ҷиноятӣ омадагиай ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. ва агар ба розигии падару модар боша фарзандхонӣ кунӣ, албатта ки қабулай қонун иҷоза додагиай. Али Аббосов нависад дар бораи ки як фарзанд дорад ва боз аз зан ҷудо шуда соҳиби дуюм фарзанд шуда, оё хизмат мебарад ё ки не. шахсое ки соҳиби ду фарзандам мо қайд кардем ки ба хизмати ҳарбӣ бурда намешаванд. ва инак боз иҷа бештари саволҳо дар мавзӯи аблава ва хизматанд. дар иҷа боз як каси дигар навистагие ки бародари азиз дар бораи чанд кило будани одам ба хизмат мебаранд маълумот бите. ва боз чанд нафари дигар оиди 1.5 сола шидани хизмат навистагиянд ки чӣ шид ту дар як видео ҳамихе гуфтӣ. ба хизмати ҳарбӣ аз чанд килограмм одама мебаранд, яъне ки аз 48 кило боло боша баъдан ба хизмати ҳарбӣ бурда мешавад. аз 48 кило вай фарқ надорад то чанд кило, 100 килоро ҳам боша ки дар хизмат вай весихча нормални кардан метавонад. ва дар бораи 1.5 сола шидани хизмати ҳарбӣ, бародарои азиз, бисёрӣ мара гуфтанд ки шумо видео кардену мақсад мардума як мисол чӣ кардем ки хизмат 1.5 сола мешавад барои просмотр, барои дигар чизҳо. бародаро, аввалан ки мо чизеро ба шумо пешкаш мекунем, мо аз рӯи қонун ба шумо пешкаш мекунем. чизе ки дар қонун мебиёяд, чизе ки лоиҳа ё ки дигар чизҳо, мо ҳамун чизро ба шумо пешкаш мекунем ва ҳеҷ вақт аз пеши худмон сухан намекунем. ҳамун чиз аз тарафи вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳааш пешкаш шидагӣ буд, ҳоло ҳам ба имзо нарасида, яъне ки ҳоло ҳам ба имзонаш нарасида, қонун набуромада ки хизмат 1.5 сола шид. агар ҳамин чиз ки тасдиқ шава, мо ҳатман боз як видео пешкаши шумо мекунем. ва инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар боша, саволтонро метавонед пешкаш кунед дар инстаграм ё ки дар поёни ҳамин видео ва дар канали ман юристиҷои подписатсия кунед. худоҳофиз ҳамакасан.